در суди вилояти Суғд мизи мудаввар таҳти унвони ташаккули фазои ҳуқуқӣ ва рушди низоми қонунгузории миллӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ бо иштироки судяҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, олимону муҳаққиқон ва намояндагони соҳаи ҳуқуқшиносӣ аз Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон баргузор гардид. Ҳамоиши мазкур ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, зимни он масъалаҳои муҳими ташаккули фазои ҳуқуқӣ, таҳкими волоияти қонун, нақши мақомоти судӣ дар ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва рушди низоми қонунгузории миллӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо роҳнамоиву сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонист заминаҳои устувори ҳуқуқии давлатдории миллиро бунёд намояд. қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади муҳими сарнавиштсоз дар таҳкими истиқлолияти давлатӣ, таъмини сулҳу субот ва рушди ҷомеаи демократӣ нақши калидӣ арзёбӣ шуд. Баромадкунандагон зимни суханрониҳои худ иброз доштанд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ низоми қонунгузории миллӣ такмил ёфта, барои рушди соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа заминаҳои мусоиди ҳуқуқӣ фароҳам оварда шуданд. ҳамчунин нақши қонунҳои миллӣ дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, таҳкими масъулияти иҷтимоӣ ва ҳифзи манфиатҳои ҷомеа муҳим арзёбӣ гардид. дар ҷараёни ҳамоиш масъалаҳои баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии аҳолӣ, эҳтиром ба қонун, таҳкими адолати судӣ ва нақши мақомоти судӣ дар ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон мавриди муҳокима қарор гирифта, иштирокчиён оид ба таҳкими пояҳои ҷомеаи ҳуқуқбунёд ва демократӣ мубодилаи афкор намуданд. шохаи ҳокимияти судӣ мо боварӣ дорем ки дар сулҳу суботи ҷомеа, дар ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон саҳми худро гузошта истоданд ва боварӣ дорем ки ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳо ва комёбиҳои хеле беназир пешвоз мегиранд. истиқлоли давлатӣ барои тамоми миллати тоҷик ва тоҷикистониён як рӯҳу равони нав ва тоза ба миллати тоҷик бахшид. бояд қайд кард ки ин 35 соли истиқлоли давлатӣ ба тамоми мақомотҳои давлатӣ як мақому манзалати хоса дод, аз ҷумла ба ҳокимияти судӣ низ. зеро баъди қабул гардидани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябри соли 1994 дар баробари ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ мақоми конститутсиониро касб кард. иброз гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, дар тамоми соҳаҳо корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намудааст. имрӯз дар кишвар бо бунёди иншооти муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ, рушди соҳаҳои саноат, энергетика, маориф, тандурустӣ ва роҳу коммуникатсия симои шаҳру ноҳияҳо рӯз аз рӯз зебову муосир мегардад. мардуми сарбаланди Тоҷикистон дар фазои сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ баҳри пешрафту шукуфоии ватани азиз саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. бо чунин дастовардҳои назаррас сокинони мамлакат ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва омодагии ҳамаҷониба пешвоз мегиранд. дар фарҷоми чорабинӣ таъкид карда шуд ки ҳифз ва таҳкими дастовардҳои истиқлолият, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа ва таъмини волоияти қонун вазифаи муҳими ҳар як шаҳрванди кишвар ба шумор меравад.